салом, дӯстони гиромӣ, таври ваъдагӣ ба шумо дар ин суҳбат дар бораи чӣ тавр сафар кардан ба Олмону дар он ҷо кору таҳсил карданро хоҳем гуфт. Аз рӯи эълоне ки qaблан дар шабакаҳои иҷтимоӣ зира медиа паҳн шуда буд, мо суолҳои шуморо ҷамъоварӣ кардем ва ба ҳамаи онҳо ба қадри имкон меҳмони мо Низомиддин, ки худ таи чанд сол дар Олмон кору фаъолият мекунад, ҷавоб хоҳад гуфт. Низомиддин, аввалан сипос барои вақтатон, чун таи як моҳи охир аст ки мо кӯшиш дорем барои ин суҳбат сурат бигирад, аммо вақт хеле қиматӣ гарон дорад. Ба ҳамин шояд аст ки барои мо даст намедиҳад ки бо ҳам вохӯрем. Ва ташаккур ки имрӯз шумо омода шудед барои суҳбати онлайнӣ. Ба ҳамин хотир аз бинандагон, аз шунавандагони худ қаблан узр мепурсем барои сифати ин навор, чунки Низомиддин дар Олмон аст ва мо маҷбур шудем ки ин наворро тавриқи онлайнӣ сабт кунем. Умедворем ки ҳар суолҳое ки барои шумо пешниҳод мешавад муфид хоҳад буд. Ва дар оғози суҳбат мехостам Низомиддин шумо пеш аз ҳама аз таҷрибаи худ гуфта бошед, яъне ки чӣ тавр ва кай ба Олмон рафтед ва чӣ корҳоро анҷом додед? Салому алайкум. Якум мехостам миннатдории худро баён кунам ки дар программаи барномаи худ маро таклиф кардед. Мо қариби ки 11 сол шуд дар Олмон кору фаъолият бурда истодаем. 2011 аз тарафи корхонаи олмонӣ ки дар Тоҷикистон буд, аз ҳамон тараф моро бо программаи практика роӣ кардан. Дар Берлин будем 2-3 моҳ. баъди ҳамон практика дар Берлин вақте ки мо будем, мо забони олмонӣ сухан намекардем, фақат ба забони русӣ, барои ин ки аз тарафи корхона буд, ҳам бо тарҷумон мегаштем. дар вақти практика ман дидам олмонро чӣ зиндагӣ мекунанд, чӣ кор фаъолият мекунанд. баъд хостам ки дар Олмон зиндагии худро ҳам давом кунам ва фаъолият кунам. баъди ки Тоҷикистон рафтем, 2011 қариби ки охирош Олмон омадем ва якум забони олмонӣ омӯхтам. қариби ки 1 сол меган интенсивни курс меган. ҳар рӯз 5 соат забонро меомӯхтем, дар як ҳафта 5 рӯз буд. барои он ки чихеле ки меган забондони ҷаҳондонӣ, дар кадом давлате ки набоши забонашро надонӣ, агар дар он давлат на кору фаъолият карда метавонӣ, на суҳбат карда метавонӣ. барои ҳамин барои ман ин чиз хеле муҳим буд ки забони олмонро омӯзам. баъди забони олмонро омӯхтан, дипломи донишгоҳи худро таҳсиқ кардем ва кору фаъолиятро сар кардем ки то айни ҳол кор карда истодаем. забони олмонӣ дар 6 дараҷа тақсим мешавад. дараҷаи пасттаринаш ин А1 аст ва дараҷаи болотаринаш ин C2 аст. вақте ки дар кадом барнома хоҳем дар Олмон иштирок кунем, ҳар як барнома дараҷаи худро дорад. мисол агар гирем шумо хоҳем кору фаъолият кунед, шумо аз тарафи Тоҷикистон хоҳем ки як бо кори фаъолият Олмон биёед, дар ягон корхонаи калон кор кунед, ё ин ки тиб дар корхонаи тиб ё ки дар донишгоҳи тиббӣ хоҳем дохил шавед, ин дараҷаи C1 меган. ин дараҷа як баландтарин аст, бояд ҳамон забонро омӯзед. то ҳамин дараҷа ҳамин забонро бояд омӯзед. ин дараҷа камаш аз 2 сол то 3 сол давом медиҳад. дараҷаи А1 барои як дараҷаи паст аст ва ин камаш аз 3 то 6 моҳ давом медиҳад. ва бо ин дараҷа ҳам ҳаст программҳое ки метавонед дар Олмон биёед ва иштирок кунед дар ин программо. агар одам имконият дошта бошад, маблағ дошта бошад, дар Олмон хубтар аст омӯхтан. барои ин ки дар ин ҷо ҳар рӯз бо олмониҳо рафтуомад мекунед, дар як синф мешинед, дар муаллимое ки дарс метиҳанд муаллимои олмонӣ ҳастанд. практика вақте ки ҳам практика ҳам хондан аст, ин чиз бо хубтар аст. дар Тоҷикистон ҳам ҳаст мактабҳои хуб, дар он ҷо ҳам метавонанд забонро омӯзанд. ман тақрибан мегум, ман иққад таҷриба надорам дар ин соҳа. акун ва даврое ки 2011 буд, ин умуман дигар, ҳозир давро мобайни қасода чизо дигар шуда истодааст. чихеле ки медонам, як курси ки забони олмонӣ агар хоҳӣ омӯзӣ, ин тақрибан 2 моҳ муддат давом мекунад. аз 380 евро хато накунам, агар гапаро шагум дидагӣ нестам.
380 евро сар мешавад ва барои ин фақат барои мактаб аст, маблағи мактаб аст. Шумо бояд ҳам маблағи ҷойи зист, ҷойи хона, ҷойи ҳуҷраро тиед, шумо бояд маблағ ҷудо кунед барои хӯрдан, барои зиндагӣ кардан. Ин ҳамин ҳисоби миёна ки камаш аз 1050 то 1150 евро бояд маблағгузорӣ карда шавад. Ин дар ҳар моҳ. Ин гуфтани гап ки агар шумо хоҳед ки як сол забон омӯзед, ҳамин 1050-1100 евро дар 12 моҳ зарб мезанем, камаш 13000 бояд дар контои олмонӣ дошта бошед. дар барномаи Аупер ин худаш як термини фаронсавӣ аст, маъноаш баробарҳуқуқӣ. ин на ягон хизматчии хона, на нянка, агар хато накунам ба забони тоҷикӣ кӯдак нигоҳубин мешавад, на ягон хизматгор ё ки ягон канизаки хона ҳисоб намешавад. ин як вақте ки аз тарафи иштирокчӣ мехоҳам аввал гӯям ки дар ин барнома ҳам ҷавон духтарон, ҳам ҷавон писарон метавонанд иштирок кунанд, аз тамоми дунё метавонанд иштирок кунанд дар ин барнома. ин барнома забони дараҷае ки чихеле ки мо дар боло гуфтем, аз ҳама пасттаринаш А1 дар ин барнома турғӣ аст, метавонанд бо ҳамин дараҷаи забон иштирок кунанд. дар ин барнома аз синни 18 сола то 26 метавонанд иштирок кунанд. чихеле ки гуфтем, ин калимаи як фаронсавӣ аст, термини фаронсавӣ ки баробарҳуқуқӣ аст. дар ин ҷо ҷавон бачаҳо, ҷавон духтаро як оила меёванд дар Олмон ва бо он оила як контракте ки мекунанд, ӯ контракт бояд аз ду тараф розигии худро бояд баён кунанд. бисёри нафарон мепурсанд ки ба мо савол метиҳанд ки ҳамин мо дар як рӯз 4 соат кор мекунем, як кас мегӯяд 6 соат, як кас 8 соат. дар ин барнома хеле соат гуфтани гап нест. дар ин барнома ҳам аз тарафи оила, ҳам аз тарафи иштирокчӣ вақте ки контракт мекунанд, дар ҳамон ҷо соатҳошонро менависанд, рӯзои истироҳатишонро менависанд. ҳама чиз дар ҳамон барнома, ҳам маблағгузорӣ ки ҳар моҳ карда мешавад, дар ҳамон контракт бояд навишта шавад ва аз ҳамин контракт дида бояд иштирокчиён ва ҳам аз тарафи оила, ҳам аз тарафи иштирокчӣ бояд ҳамин контрактро чӣ хел мешавад ба забони тоҷикӣ иҷро кунанд. ман мехоҳам ки тавсия диҳам бо одамое ки мехоҳанд ҳам ҷавонмард, ҳам ҷавонзан бо программаи Аупер биёянд. бисёри онҳо нигоҳ мекунанд тарафи иқтисодӣ, тарафи оила чӣ хел зиндагӣ мекунанд, хона ё дар нигоҳ мекунанд, тарафҳое ки оила дар ягон қишлоқ зиндагӣ мекунанд ё дар шаҳр зиндагӣ мекунанд ё дар ягон ҷои ҳамин ҷоҳошро ҳам нигоҳ мекунанд ва ҳаракат мекунанд. оилаи агар хато накунем, агар оилаи хеле ҳамон одамое ки оилаҳои бой ҳастанд, дар ҳамон худро сабт кунанд ва ба ҳамон оилаҳо биёянд. тавсияи ман ҳамин аст ки одамое ки мехоҳанд бо ин программа биёянд, шумо бояд аввал таҷрибаи ҳамон оиларо бояд бидонед, бояд ҳамон таҷрибаи оиларо нигоҳ кунед ки дар гузашта оила бо ҳамин программаи Аупер киро овардааст ва чӣ хел ҳамин таҷриба чӣ хел гузаштагӣ аст. барои ин ки оилаҳои ҳастанд ки умуман ягон агентур хати онҳо кор намекунанд. таҷрибаҳои гузаштаашон хеле бад аст ва бисёр мушкилиҳо пайдо мешавад вақте ки як кас дар хонаи оғоз зиндагӣ мекунад. аз ҳамин сабаб шумо на хонаи дарша нигоҳ кунед, на ҷои зистша нигоҳ кунед, аввал худи оиларо нигоҳ кунед ки оила худаш ки аст ва чӣ аст. ҳозир бисёр интернет сайтҳо ҳастанд, фейсбук, инстаграм, ки ҳар як ҳамин шаҳрванди олмонӣ дорад. ақаллан тақрибан дида мешавад ки оила бо чӣ машғул аст, чӣ кор мекунад. ин чиз як чизи ҳатмӣ аст барое ки одамон мебиёянд, барои одамоне ки олмон мехоҳанд биёянд. якум ин чиз забони олмонӣ. якум бояд забонро бояд донӣ, бояд омӯзӣ. вақте ки забонро омӯхтӣ, ман ҳаминҷа ӯзнависагӣ ҳастам, баъд бояд
оила кобед вақте ки ҳамин оила кофтан ё ки як оилаи олмонӣ ёфтан ду намуд ҳаст аз тарафи агентур миёнрава одамое ки миёнравӣ мекунанд ва ҳаст аз тарафе ки одамо худашон қатъи ҳамон оила дар алоқа мебуроянд. ман аввало мехостам гӯям ки одамое ки мехоҳанд дар ин барнома иштирок кунанд аз ҳама хуб агар аз тарафи ҳамин барномаро аз тарафи агентур оғоз диҳанд. барои он ки вақте ки тоҷикони мо духтарбачаҳо духтарои ёш ё ки бачаҳои ёш мебиёянд дар олмон худашон оила ёфтагӣ ҳастанд бе ягон агентур бе ягон миёнрав ва дар олмон омада дар бисёр мушкилиҳо дучор мешаванд ва намедонанд ки ҷо муроҷиат кунанд. ана вақте ки шумо аз тарафи агентур омадагӣ ҳастед, агентурое ки дар олмон ҳастанд ва ё амин чизе ки мушкилӣ агар дошта бошед, агар шумо қатъи оила мисол нофаҳмӣ шуд, ягон гапи зиёдӣ шуд, шумо метавонед дар ҳамон агентуро муроҷиат кунед ва о метавонад барои шумо ёрдами худро расонад. ино дар ҳар як интернет сайтҳо ҳастанд. вақте ки дар Google мекобед бисёр ҳастанд. ё ҳар якча ман яктагӣ гуфта наметавонам мутаассифона. мисол дутаи ҳамин аз ҳама калонтарин ин awper.com ва awperworld.com ҳамин дута аз ҳама калонтарин ҳастаст ки таги то 10,000 оила доранд ва бисёр иштирокчӣ дар онҷо иштирок мекунанд. ана вақте ки иштирокчӣ мехоҳад худаш оила кобад, бояд ҳамин як чизро бояд донад ки оила ҳатман бояд як ҳуҷраи алоҳида дошта бошад дар хонааш. ин чиз ҳатман аст. ва оила бояд як фарзанд дошта бошад. ин ҳам чиз ҳатман, барое ки дар сафоратхона ин чизро бояд пешниҳод кунем. бисёри тоҷикои мо хато мекунанд, ҳамин чизро дар назар намегиранд. ана оилае ки ҳамон оилае ки зиндагӣ мекунад дар олмон набояд ки оилаи олмонӣ аз тарафи падар ё аз тарафи модар якта шаҳрванди тоҷикистон бошад ё ки ба забони тоҷикӣ сухан кунанд. сафоратхона метавонад отказ кунад вақте ки визара чӣ мекунанд. вақте дар виза худашон менависанд, сафоратхона метавонад ки отказ кунад ҳамин чизро. ана масъалаи маблағи ки аз тарафи оилаи олмонӣ супорда мешавад дар иштирокчиёни бо программаи awper, ин аз 280 евро сар мешавад ва хато накунем охир надорад. одамо ҳастанд ки медонем 800 евро мегиранд, одамо ҳастанд ки 1000 евро мегиранд. ва бо ин программа ана оила ҳатман бояд ки бо чӣ хеле ки гуфтем, бо ҳуҷра, бо интернет, бо хӯрокӣ, бо суғуртаи тиббӣ, бо ҳама чиз бояд таъмин кунад. ин ҳатмӣ аст, ин як чизи қонунӣ аст. бисёри мутаассифона бисёр тоҷикои мо ин чизро намефаҳманд, гӯш ташна мегарданд. ҳамин чизро бояд донанд. аввало мехоҳам гӯям, ҳамин чиз аз хотирам баромадааст. дар оила бо программаи awper аз 12 моҳ то 18 моҳ метавонад иштирок кунанд иштирокчиён. ана масъалаи забони олмонӣ, вақте ки чӣ хеле ки мо гуфтем дараҷаи A1, ин дараҷаи пасттарин аст. вақте ки бо ин дараҷаи забон ба оила мебиёянд, оила метавонад ки ин чиз ҳатмӣ нест. оила метавонад ки ҳамун иштирокчиро дар ягон мактаби забономӯзӣ сабт кунад ва маблағи ҳамон мактабро оила метавонад ба худ гирад. лекин аз таҷриба мо медонем оила ва иштирокчӣ тақсим мекунанд, дар ду тақсим мекунанд, 50 ба 50, нимашро оила метиҳад ва нимашро иштирокчӣ метиҳад. баъди ки чӣ хеле ки гуфтем аз 12 моҳ то 18 моҳ вақте ки тоҷикон дар олмон мебиёянд, дар оила дохил мешаванд, камаш то аз 1 моҳ то 3 моҳ ҳамин ҳуҷҷатро бояд турғӣ кунед дар олмон. бояд ҳамин мактабро, синф, ҳама чизро бояд ёбед. ҳамин чиз тақрибан муддати 3 моҳ давом мекунад ва ин аз 3 моҳ агар гирем, агар мисол 1 соли дигар ё ки 9 моҳи дигар мондааст, мутаассифона аз дараҷаи A1 то дараҷаи C1 чӣ хеле ки мо гуфтем барои донишгоҳ дохил шудан C1 дар кор аст ва ё мутаассифона наметавонанд карда дар муддати кӯтоҳ ин забонро.
вақте ки аз оила биромадан ва мехоҳанд шпрахкурс кунанд, чихеле ки мо гуфтем ин як курси забономӯзӣ, дар он ҷо чихеле ки мо дар боло гуфта гузаштем, бояд ки маблағ ва имконият дошта бошад иштирокчӣ. аз ҳамин сабаб бисёри тоҷикони мо вақте ки бо программаи АОПР мебиёянд ва ё параллелна дигар программаҳое дида мебуроянд ки баъди оила дар Олмон бо зиндагии худро давом диҳанд. чихеле ки программаи FSCOT ҳаст, BFD, ин программаҳои волонтёрӣ аст. программаҳои волонтёрӣ ки ҳам аз тарафи корхонаи шахсӣ, ҳам аз тарафҳои корхонаи давлатӣ дода мешавад, гуфта мешавад ва иштирокчӣ метавонанд дар он ҷо баъди ки оила вақти муддати оила тамом шуд, метавонанд дар он ҷо давом диҳанд кори фаъолияти худро. вақте ки забони олмониро надонед, шумо олмон умуман бо ягон программа омада наметавонед ва кор фаъолиятам карда наметавонед. олмон ҳамин дар қонун навишта шудааст, вақте ки дар кадом программае ки нахоҳед иштирок кунед, бояд ки забони олмониро донед. лекин зиқ нашавед, ман як роҳи дигарашам мегӯям ки мисол омада мешавад, ин роҳи ки аз тарафҳои давлатҳои Аврупо, мисол одамое ки дар Русия кору фаъолият мекунанд, дар он ҷо бисёр сафоратхонаҳои бисёр давлатҳои Аврупо аст, Аврупое ки ҳамин дар зонаи Аврупо дохил аст, дар шенгенский зона мегӯянд, ва ё метавонанд мисол агар ягон ихтисоси сварщикӣ ё ки сохтмон дошта бошанд, метавонанд дар Литва, дар Латвия, дар Полша дар ягон корхона биёянд ва кори фаъолияти худро баранд. Дар он ҷо забон ҳатмӣ нест ва аз тарафҳои ҳамон корхона командировочӣ мегӯянд, ба забони немисӣ Arbeitrreise мегӯянд, роӣ мекунанд дар Олмон барои кор кардан. Лекин шумо ҳамин чизро бояд донед ки шумо аз тарафи корхонаи ҳамон давлатҳо дар Олмон кори фаъолияти худро бурда истодаед. шумо наметавонед ки мисол дар Олмон барои шаҳрвандии худатон супоред ё ки ягон чизи худатона кушоед ё пеш баред, барои ки шумо бо визаи он давлат дар Олмон ҳастед. чихеле ки мегӯям инам як чизи миёнаравӣ ҳаст, бо шуморо дар Олмон рӯй мекунанд ва шумо аз номи фирма дар Олмон кор карда меистед. дур намерем, як ҳафта пеш як шиносамо, як хӯракамо сини солаш 27 боло аст, контракт аз тарафи корхона гирифт, иншоалло мебиёяд. аст программаи BFD аст, ҳамон чихеле ки гуфтем программаи волонтёрӣ дар Олмон, ва сини солаш аз 18 то 45-50 хай одамо мегӯянд ки то 65-66, лекин кордиҳанда намегирад мутаассифона одамое ки сини солашон калони баъд аст. метавонанд бо программаи BFD биёянд. дар ин программа метавонанд дар больницаҳои Олмон, дар корхонаи тиббӣ ё ки дар ягон соҳа, дар соҳаҳои программистӣ, дар соҳаи кишоварзӣ метавонанд кор кунанд бо ин программа. бо ҳаст барномаи Ausbildung мегӯянд. ҳар як ин барномаро агар гап занем, ин ҳар як барнома қариби ки 1 соат давом метиҳад, лекин ман хеле кӯтоҳ гуфта мегузарам. барномаи Ausbildung ин як барномаи чихеле ки дар Тоҷикистон коллеҷ дорем, 3 сола 4 сола. ҳамин коллеҷи ҳамон Тоҷикистон агар хато накунем, дар ҳамин Олмон Ausbildung мегӯянд. ҳам практика доранд, ҳам мехонанд. ин барнома ҳам аз 3 сол то 4 сола давом мекунад ва ҳам барномаи BFD, ҳам барномаи Ausbildung синни сол надорад. метавонад ҳама синни сол иштирок кунанд, лекин ҳамин 2021 ва 2022 дар барномаи BFD бисёри корхонаҳо забони ҳамин дараҷаи забони олмониро аз дараҷаи паст бо боло кардан, баланд кардан ки шумо бояд камаш дараҷаи B1 дошта бошед. ин гуфтани гап ки шумо озодона бо олмонӣ суҳбат карда бояд тавонед. ин барои барномаи BFD, барномаи волонтёрӣ мегӯем.
барои барномаи Ausbildung шумо бояд дараҷаи B1 дошта бошед, ки дар мактабҳои Гиоте мегӯянд, дар мактабҳои ки дар ҳама давлатҳои Аврупо ва мактабҳоро признават кардагӣ ҳастанд, дар ҳама мактабҳо бояд супоред забони худро. Аз ҳамон ҷо бояд сертификат дошта бошед, шаҳодатномае, ки шумо дар сафоратхонаи олмон ки дар Тоҷикистон аст бояд пешниҳод кунед. шумо ҳамон вақте ки забони олмониро меомӯзед, ҳамон шаҳодатномае ки дараҷаи B1 дорад, ҳаракат кунед бо ҳамин дараҷа мувофиқ биёед, хонед ва ҳамин чизое ки ғайриқонунӣ ҳаст, шаҳодатномае ки гирифта мешавад, аз ҳамон чизҳо худро дур кунед. дар Олмон бартарият ин якум аст, ки барои одамое ки мехоҳанд дар донишгоҳ дохил шаванд ва хонанд, ин ягона давлате ки агар хато накунем, ки донишгоҳи бепул доранд, бесум. вақте ки студент забони хуб дорад, дониши хуб дорад, метавонад дар донишгоҳи давлатии олмонӣ хонанд ва стипендия ҳам хуб дорад. бе маблағ, бе пул ҳастанд донишгоҳе ки бояд маблағ супорда шавад, бояд сум супорда шавад, лекин чунки ки гуфтем, вариантҳое ки донишгоҳе ки бесум аст дар Олмон бисёр ҳастанд. бо як Олмон плюс манфи мусбат, бо як мусбати Олмон ин аст, ки ҳамин суғуртаи тиббӣ барои ҳар як шаҳрванд, барои ҳар як иштирокчӣ ки дар кадом соҳае набошад, ин аз тарафи кордиҳанда ё аз тарафи давлат ё аз тарафи донишгоҳ супорда мешавад суғуртаи тиббӣ ва умуман ҳамин чизҳо бепул ҳастанд. мисол вақте ки ягон касал мешавед, ягон чӣ мешавед, ҳама ин аз тарафи суғурта супорда мешавад. ин хеле ин чиза муҳим аст, барои ин ки ҳама хато накунем, аз ҳама тараф давлати Олмон ки барои одамоне ки дар Олмон зиндагӣ мекунанд хеле ёрдами худро мерасонад. одамое ки дар мушкилӣ дучор мешаванд, якум тавсияи ман ҳамин аст, ки мо шаҳрванди Тоҷикистон ҳастем ва якум бояд дар сафоратхонаи худ муроҷиат кунем. дуюм ҳастанд дар интернет сайтҳо ҳаст. агар шавад ман ба шумо камтар бевақтар нависида мефирсонам, шумо метавонед дар таги комментария нависед ва мо дар гурӯҳ ин чизро ҳам навистем. ҳастанд организатсияҳои корхонаҳое ки бо ҳамин мушкилиҳо кор мекунанд, сару кор доранд. соати 2 шаб, 3 шаб фарқ надорад, дар як ҳафта 7 рӯзу дар як рӯз 24 соат телефони онҳо ҳама вақт барои шумо кушода аст. шумо метавонед занг занед ва мушкилои худро гап занед. агар гирем аз тарафи группаи мо, гурӯҳи мо, дар гурӯҳи мо қариб таги 20,000 нафар ҳастанд ва дар як рӯз то 20 хат мактуб модаровӣ мекунанд. мутаассифона мо наметавонем ба ҳар як онҳо ҷавоб диҳем, вақт бисёр даркор аст. барои ин чиз, барои ҳамин сабаб ҳам гуфтанӣ мехоҳам, ки мо ҳамагӣ 2-3 нафар администратор ва 20,000 нафар қувватмо намерасад ҳамаки гирем, лекин ҳаракат мекунем, ёрдам мекунем. ҳамин чизҳои проблемаҳои калонтарине ки умуман вообще мушкилиҳои шаҳрвандони мо ки дар Олмон ҳастанд, вақте ки дар мо менависанд, мо хонда мегузарем. ҳамин ягон чизи ҳатмӣ чизе ки ҳамин проблемаи калон бошад, мо ҳатман қайтиёшон авоқада буромада ёрдам мекунем. ва дар гурӯҳ бисёр иштирокчиёнҳо ҳастанд, ки ҳамихи ёрдами худро мерасонанд ба шаҳрвандони худро. ташаккури зиёд мезанидин. хеле сипос. ва агар ягон чизи иловагӣ гуфтанӣ дошта бошед, марҳамат. чизе ки мо гуфтем, бо як бори дигар ман як раҳбарнома барои барномаи шумо мефирсонам, барои ин ки барномаи шуморо мо дида баромадем. хеле бисёр информатсияҳои муҳим тоҷиконе ки дар ҳама давлатҳои ҳамин
дунё ҳастанд, маълумот метиҳанд. Ва мехостам гӯям, ки тоҷиконе ки мехоҳанд хориҷия биёянд, на танҳо Олмон, Англия, Амрико, ҷое ки нараванд, ҳамин як чизро бояд донанд, ки якум чиз ҳамавақт забон аст. ҳамин забонро омӯзанд, иншоалло мондагиш худаш роҳаша меёбад. дӯстони азиз, мо умедворем, ки аз суҳбати мазкур шумо барои худ маънии зиёде гирифтед, чун Низомиддин аз таҷрибаи худ нақл кард ва роҳҳои ба таври қонунӣ ба Олмон сафар кардану дар он ҷо кору таҳсил карданро барои шумо гуфт. Дар нашрҳои Минбаданӣ мо кӯшиш мекунем, ки аз таҷрибаи дигар нафарон, ки онҳо дар дигар кишварҳои хориҷа кору фаъолият мекунанд, таҳсил мекунанд ва баъзеи онҳо грантҳо ё худ стипендияҳои ройгон ба даст оварданд, барои шумо гуфта бошем, то шумо ҳам тавонед бо роҳи қонунӣ ва бо роҳи дуруст ба дигар кишварҳо барои таҳсилу кор рафта бошед. худо нигаҳбонатон то нашрҳои Минбадан.